ҳомиёни ҳуқуқи башари Лаҳистон аз сатҳи депортатсияшавии муҳоҷирони мусулмон бо баҳонаи бофташудаи алоқамандӣ ба экстремизм ва терроризм нигарон ҳастанд. Мушкилоти мусулмонон дар Лаҳистон пас аз он шурӯъ шуд, ки моҳи декабри соли 2019 мусулмони украинӣ табор Максим дар ин кишвар бо тарҳрезии ҳамлаи террористӣ дар маркази савдо айбдор карда шуд. Аз он вақт инҷониб ҳар касе, ки бо ин ё он сабаб бо Максим ошно буд, ба худсарии хадамоти махсус дучор гардид ва даҳҳо мусулмонон депортатсия шуданд. Зодаи Тоҷикистон Абдусаломро хадамоти махсуси Лаҳистон дар истгоҳ мепоиданд. Пас аз дастгиркунии онҳо дар бораи Максим ва дигар мусулмонон суол мекарданд ва гарчанде ки Абдусалом ба онҳо якчанд маротиба такрор кард, ки ӯ танҳо як маротиба айбдоршавандаро дар масҷид дидааст. Пас аз ин Абдусаломро фавран ба дастонаш дастбанд зада ба самти номаълум бурданд. худи ҳамон рӯз дигар кормандони хадамоти махсус ба манзили Абдусалом омада аз ҳамсари ҳомилааш биби Руқайя шиносномаи ӯро гирифтанд. дери нагузашта мурофиа бо иттиҳомоте баргузор шуд, ки Абдусаломро бо баҳонаи махфӣ будани тафтишот бо тафсилоти парванда шинос накарданд. Аммо зоҳиран маълум буд, ки парванда бо иттиҳомот ба терроризм ва ҷосусӣ иртибот дорад. додгоҳ қарор намуд, ки Абдусалом ба боздоштгоҳ бурда шавад ва аз он ҷо ба Тоҷикистон депортатсия шавад. дар охири моҳи сентябр Лаҳистон бо иттиҳоми ҳаммонанд 5 шаҳрванди Тоҷикистонро депортатсия кард. ин як ҳолати хатарнок аст, алалхусус дар мавриди муҳоҷироне, ки дар Лаҳистон бо сабабҳои бехатарӣ қарор доранд ва иддао мекунанд, ки пас аз депортатсияшавӣ онҳо ба ҳабс ва ҳатто ба шиканҷа рӯбарӯ мешаванд, гуфт ба хабарнигорон вакили мудофиаи ҳуқуқи башари лаҳистонӣ Малгорзата Язвинска. ёдрас мекунем, ки мақомоти Лаҳистон нисбат ба паноҳҷӯён ва диндорон ғаразноканд. давр ба давр на танҳо нисбати мусулмонон ба мисли блогери чечен Тумсо Абдураҳмонов сарпечӣ мекунанд, балки онҳоро аксар вақт барои таъқиб ба режимҳои кишварҳои худ месупоранд. Масалан, соли 2019 мақомоти Лаҳистон фаъоли сиёсӣ ва блогери ӯзбек Рустам Каримро ба Ӯзбекистон депортатсия намуданд.